салому алейкум бародаро. Касонида ки ина хонахарай дихонага дар навстройка рӯпарӯи части СНГ дихонага дар навстройкаҳои неэтажаи 7 этаж хона ҳамаи шароита дора. бо инавози видеода хеле чизош нестае, масал курпаву курпача ҳамаи чира дора. хона дар медрои фақат зиндагӣ мекунӣ. техпаспорте прамои барномат мешавад, лифтиш кор мекунад. касоне ки квартирагирам боша ина квартираам метимуш касони дар кори ина ба рақамҳои мо занг бизанем бародаро. беиам квартира дорим, якхонага, духонага, сехонага квартира ҳам фурӯшӣ дорем. ба ҳамин рақамҳои мо занг бизанем. квартира дар кора ё хонаи фурӯшӣ дорем ё квартира дорем месупорем. ба ҳамин рақамҳо ҳам ватсапа ҳам номи телефоне занг бизанем. иншоалло айдасмо меомадагира хизматона буд мекунем. хонара хеле тамошо кунед. хона як бор дига такрор мекунам, рӯпарӯи СНГ, доми навай, 7 этаж, доми лифт дорад. харидор бошӣ, техпаспорт дора, прамои барномат мешавад, квартирагир бошӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. хайр дашт занг мезанем ё пеш мебинӣ хонара маъқул шава мегирӣ нашава. рақамҳои мо ҳам ватсапа ҳам номи телефон занг бизанед.